дар мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд наздик 7 сол мешавад, ки бо мақсади таҳти назорати оперативӣ қарор додани маркази маъмурии вилоят шаҳри Хуҷанд ба тамоми баландошона ва гузару маҳаллаҳо кормандон вобаста гардида, буду боши шаҳрвандонро ҷиҳати пешгирӣ аз ҷинояткорӣ ва риояи маданияти шаҳрдорӣ назорат мебаранд. ҳамкорӣ бо раисони бино хуб ба роҳ монда шуда, муаммое дар минтақа ҷой дошта, сари вақт ҳалли худро меёбад. ҳайати шахсии хадамоти шиносномавию ба қайдгирии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд назорати маҳаллаи 20-уми шаҳри Хуҷандро ба уҳда доранд. рӯзи 11 январ бо мақсади боз ҳам устувортар гардонидани робита ва сифатнокии фаъолият вохӯрии машваратии сардори хадамоти мазкур, полковники милитсия Рустамзода Муъмин Дадоҷон бо раисони биноҳои минтақаи вобаста гардида доир гашт. пешгирии кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ, аз ҷумла таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, тартиби ба иҷора додани манзилҳои истиқоматӣ, ба қайдгирӣ дар манзили муваққатӣ, коргузорӣ бо иҷоранишинҳо ва дар ин самт ҳамкорӣ бо милитсия дар мулоқот матраҳ гардид. ҳамчунин таклифу пешниҳоди иштирокчиёни вохӯрӣ ҷиҳати бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта шунида шуд. дар хотима раисони биноҳо барои мусоидат намудан дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва ҳамкории судманд бо милитсия бо тӯҳфаҳо ҳавасманд карда шуданд.